Ассалому алайкум дӯстони меҳрубони ман, подписчикои канали ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Иҷада буша шоколадни паста тайёр дорум. Нутеллаям гӯем хай меша. Маҳсулотиш буша 150 грамм шир, 150 грамм шакар, 100 грамм руғани алена дар кораю, 2 қошуқ какао. Як пачка какао 2 қошуқ меброяда. Як пачка ванилинам дар кор мешаба. Аввал дар косачаи блендер шира меандозем, айболор шакар меандозем. Баъд какаоро ҳуй мекунем, какаорам меандозем. Баъд блендер қатӣ лад мезанем. Камтар лад мезанем ғафстар кишид. Айболош руған меандозем. Баъд ванилинам меандозем. Баъд лад мезанем. Як дамда хушрӯ када ғафс мешавад. Ҳам ба маззаяй, ҳам ба баракаяй. Барои пухтупазам хушрӯай ба духтаро. Ҳами 300-400 граммша банкачаша 28-30 сомон мехаридум. Ай вақте ки ҳамин нутеллаи тайёр мекунам, ҳамин шоколадни пастаи тайёр мекунам, рости гап намехарам. Ӯ 30 сомонда 2-3 таи рецепт мекунӣ, 1 моҳ мебара бовар кунед. Саҳар кӯдако хлеб кати завтракда мехӯранда. Беҳтаринай. Мада маъқулай, кӯдакода маъқулай. Як бор тайёр кунед хай. Баъд маззашам мечашен ки чӣ қадар ҳам ба мазза, ҳам кӯдако хурсанд мешанда. Ҳами хиёл мекунам ҳамаи кӯдако шириниро дӯст медоранд. Мақсад ки чем шоколадни пудинг тайёр карданай, вай муломолиш зиёдтар мегирад вақта. Чем вай тайёр карданай, ин осонтар меғалта, ҳам чизош камхарҷанд. Дар ҳама хона ин маҳсулотҳо ёфта мешавад, дӯстони меҳрубон. Апаҷону хоҳарҷоное ки комментариҳо хуб менависед, лайк мемонед дар видеои ман. Вақти худтонро дариғ надошта видеои маро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. ҳазор раҳмати Аллоҳ апаҷоно. Ай ҳамаи шумо миннатдорам апаҷонои хоҳарҷонои меҳрубони ман. Дар ҳама наворо ман гап мезанам ки ҳамаи рецептҳоро ман тоғре менависам. Аз рӯи ман мақсад як кас як чӣ ёд мегира, маҳсулоте ки мехара, мепаза, ба мая раҳмат гӯя. Баъди пухтанаш мақсад нагӯя ки рецептҳош ҳама фанду фуреб будай духтарако. Барои ҳамон пазен, ёд гирен. Барои ояндатон духтарако ёшда дар корай бо ҳам тимболи шумода дар кор меша. Вақти оиладор мешен духтаро. Баъд апаҷону хоҳарҷонои ман, ай кадом сабаб боша ки намедонам, ҳамин комментариҳои ман нимуш закрит шуда будай. Менависанд апаҷону хоҳарҷоно, бисёр комментариҳо дар манро мекуфтанд, менавистанд. Ай ҳаматон миннатдорам апаҷонои ман. Ман комментариҳома ҳуй кардам. Закрит буд. Рости гап як шинос дар буромадем. Ҳамаша ҳуй кард, туғурӣ кард ютуб каналма. Дигар апаҷону хоҳарҷоно беташвиш комментария нависен, ман ҷавоб медиҳам. Дар ман мебиёяд комментариҳои шумо нависондагӣ. Ҳаматонро дӯст медорам апаҷону хоҳарҷонои меҳрубони ман. Апаҷону хоҳарҷоно, хайна иҷа гап-гап кардам, нутелламам хай тайёр шуд. Иҷода ҳам нутелла тайёр кардам, ҳам шири биринҷ карда будам. Вайшам хай камтар навор кардагим, дӯстони меҳрубони ман. Баъди нутелла тайёр шудан, айболош хай камтар чормағз кардаму дар холодильник мондагим. Баъди дар холодильник мондан ҳам хеле сахти хушрӯ мешавад ки апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша ютуб канали як хоҳарҷон мона. Пешкаши шумо мекунем. Номи ютуб каналаш боша Айша Kitchen ном дора. Духтаракои меҳрубон, дароим подписат кунен. Ай номи ютуб канали ман салом расонен. Духтарако ҳам хеле пухтупазакои хушрӯ дора. Вақтои бекоришда и духтарак боша пухтупаз мекуна, дар влогош мемона. Ба наздикӣ мега апаҷон овозман мебирорум. Видеош ба фикрам ки беовоз будиян. Мега ба наздикӣ овозман мебирорум. И духтарак боша апаҷону хоҳарҷоно ранги шумо дар ғарибияй. Ай бекорӣ, ай зиқиша хай ютуб канал ҳуй кадагия вақтои бекорӣ влог мемона. Духтаро дароим подписат кунен. Хай як дила хурсанд кардан чанд қадар савобай. Духтарако дароим подписат кунен. Дили хоҳарҷонмона хурсанд кунен. Бо наворои зебора ай пеш мемондай апаҷону хоҳарҷоно. Дар якум комментария силкашона закрепит мекунам. Марҳамат кунен духтаро дароен. Якта ютуб канал доштиян. Ай кадом сабаб боша Тоҷикистон омада рафта будиян, телефонаш вайрон шуда, ютуб каналаш ба ҳамин нест шудай. Духтаро беҳтарин духтаракай, пухтупазошам дидум, мошоллоҳай. Марҳамат кунен духтарако. Иҷада боша ширбиринҷ кадагиём. Маҳсулот барои ширбиринҷмон шир, шакар, биринҷу об дар корай. Дар дег камтар оба мегирем. Биринҷа аввал хушрӯ карда мешӯвему, баъд дар дегмон меандозем. Хай ин ширбиринҷа тамоми бонуҳои тоҷик метонанд. Тамоми занҳои тоҷик кадбонуян пухта метонанд. Хай бо навор кардам ки ягон намедонистагӣ, ягон духтараки ёш хай бо ёд гира. Биринҷа меандозем, баъд мемонем то пухтан шавад. Баъди пухтак обуш қоқ кишид.
айболош ба шир меандозем, намак меандозем. Хай баъзе одамҳо ширбиринҷа шакар кати намехӯрдиянд. Намак кати мақсада, намакдор мехӯранд. Оилаи мо боша, хай кӯдакҳои мо боша ширбиринҷа ширин када мехӯранд. Хонаи хуштоманумдане ки ширин намехӯрданд, намак кати мехӯрданд. Хай ба хости дили ҳамун фарзандо мекунем да, дӯстони меҳрубон. Ин айҷада боша оби биринҷ қоқ шуда, айболош шир андохтагиюм. Хай наворда як коса шир нишон додагиюм, не ки ним коса, 3 коса қариб шир андохтагиюм да, барои хушрӯш шир шава гуфта. Ин айҷада боша ширбиринҷи ма кадагӣ тайёр шуд. Хай дар тарелка кашидум, кӯдакҳо хай завтра каданд. дӯстони меҳрубон, ба охири наворумда мондагиюм ҳамун сумкаи гумшудагира. Як хоҳарҷон дар ман алоқа кардан, навистанд ки апаҷон рӯзи 30 аэропорти Сочида сумкаи ҳамин духтарака шавҳараш кати сумкаи кадом мардак алишидай. Хай номерош мондагиай, кадоме ки мақсад медонен ҳамин рақамода занг занен. Инаи маҳсулотҳои ҳамун мардак сумкаш кати алишидаги сумка инами будайда, дӯстони меҳрубон. Хай ба ҳамин навори ма ба охир мераса. Хай дӯстони меҳрубон, то наворҳои оянда худо нигаҳбони мо ва шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед, дӯстони меҳрубони ман.